либоси миллӣ симои миллат ва рукни фарҳанги аҷдодиамон буда, ёдгорие аз гузаштагон аст ва тӯли қарнҳо зебояшро гум накардааст. таърих гувоҳ аст, ки зан модари тоҷик дар ҳама давру замон постдори оину анъанаҳои муқаддаси халқамон буданд. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъалаҳои эҳёи анъанаҳои миллӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоӣ маҳсуб ёфта, ташвиқу тарғиби он имрӯзҳо дар шаҳру навоҳии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хуб роҳандозӣ шуда истодааст. боиси ифтихор аст, ки аз қадимулайём гузаштагони мо бо фарҳанг ва бо маданияту зебопараст буданд. онҳо бо пӯшидани либосҳои миллии худ ҳам тамаддун ва ҳам фарҳанги миллати тоҷикро дар таърихи башарият маъруфу машҳур намуданд. эҳёи анъанаву ҳунарҳои миллӣ дар меҳвари сиёсати имрӯзаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, тарғиби ҳунарҳои миллӣ қисми таркибии ташаккули ҳисси ватандӯстӣ, ифтихор аз гузаштагон мебошад. ба ин манзур солҳои охир дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон чандин марказҳо ва нуқтаҳо таъсис дода шуданд, ки ба омода кардан ва фурӯши либосҳои миллӣ машғул мебошанд. айни ҳол дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят 24 растаҳо ва мағозаҳои фурӯши маҳсулоти ҳунармандӣ ташкил шуда, 7 онҳо дар шаҳри Хорог мавҷуд мебошанд. арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ ва гиромидошти анъанаву суннатҳои ниёгон барои баланд шудани ҳуввияти миллӣ ва худшиносиву худогоҳӣ мусоидати хубе менамояд. модарони тоҷик ҳамеша дар ҳифзи либоси миллӣ ва арзишҳои дигари ниёгон саҳмгузорӣ менамуданд ва насли имрӯза давомдиҳандаи ин анъанаи нек хоҳад буд.